Ба номи Худованди бахшанда ва меҳрубон. Ҳисобу китобе ки касро ба даҳшат меоварад. Рост аст ки ҳаёту марг ва умри инсон дар дасти Аллоҳ аст. Аммо агар фарз кардем ки 60 сол ҳаёт ба сар бубарӣ, дар ин 60 сол агар ҳамарӯза 8 соатӣ хоб кунӣ, пас 20 соли ҳаётатро дар хоб кардан масраф мекунӣ. Ва агар ҳамарӯза 8 соатӣ кор кунӣ, пас 20 соли дигари ҳаётатро дар кор сарф мекунӣ. 15 соли дигар ҳам даврони кӯдакӣ. Ва агар дар сари дастархон ҳамарӯза ҳадди ақал 2 маротиба ним соатӣ таом хӯрӣ, пас 3 соли дигари ҳаётатро барои таомхӯрӣ масраф мекунӣ. Маҷмӯи вақтҳое ки аз ҳаётат дар хӯрдану хоб кардану кор кардан ва даврони кӯдакият масраф мешавад, 58 солро дар бар мегирад. Аз 60 соли ҳаётат агар 58 солашро бигирем, танҳо 2 солаш боқӣ мемонад. Суол ин аст ки аз ин 2 соли ҳаётат чӣ қадари онро барои тоату ибодати Аллоҳ сарф кардаӣ? Ва агар дар рӯзи қиёмат Аллоҳ Раббулиззати валҷалол ҳангоме ки аз умри ту бипурсад ки онро дар чӣ масраф намудаӣ, чӣ ҷавоб хоҳӣ дод? Қуръони Карим 600 саҳифа дорад. Агар мо инро дар 30 рӯз тақсим намоем, яъне 600 тақсими 30 баробари 20 мешавад. Яъне дар як рӯз 20 саҳифа рост меояд. Ва мо ҳамарӯза алҳамдулиллоҳ ки 5 вақт намоз мехонем. Ва агар мо 20 саҳифаро тақсими 5 намоем, натиҷааш 4 саҳифа мешавад. Пас агар баъди ҳар намоз 4 саҳифа аз Қуръони Маҷид бихонем, дар як рӯз 20 саҳифа мешавад. Яъне ин ки дар як моҳ бароҳат метавонем ки Қуръони азимро хатм намоем. Ва агар шумо ин паёмакро ба дигарон фиристед ва онҳо ба сабаби шумо ҳар моҳ Қуръонро хатм намоянд, медонед ки чӣ қадар савоб хоҳед гирифт? Субҳаналлоҳ! Ҳар вақте ки яке аз онҳо Қуръонро хатм кунад, шумо ба мисли ӯ аҷру подош мегиред, чун ки далолаткунанда бар кори хайр ба монанди кунандааш савоб мегирад. Вассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.